Дастаҳои футболи Истиқлоли Душанбе ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакиро истиқбол мегирем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам аз ҷо бархезед. Суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад. Таваҷҷӯҳ, таваҷҷӯҳ. Инак гурӯҳи эҷодии барномаи варзиши телевизиони варзиш дар варзишгоҳи Нефтияне, ки ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Ва дӯстони гиромӣ, имрӯз яке аз бозиҳои асосии давр ва ҳатто гуфтан мумкин аст, ки марҳилаи сеюм маҳз дар ҳамин ҷо баргузор мегардад. Чемпиони шашкаратаи Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе ба дидори дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ, ки бори аввал мавсими равон дар чемпиони Тоҷикистон бозӣ мекунад, ба ҳам рақобат мекунанд. Ва имрӯз тавре мебинем, чемпионҳо сафедпӯшони Истиқлол ҳоло аз канори рост майдондорӣ хоҳанд кард ва сурхпӯшони дастаи Кӯктош аз канори чапи майдон. Ин ду дастае ҳастанд, ки дӯстони гиромӣ дар мавсими соли 2018 барои медалҳо мубориза мебаранд. Агар Истиқлол барои медалҳои тилло мубориза барад, Кӯктоше ки садди роҳи дастаҳои пурқувват ҳам шудааст, барои ҷои сеюм мубориза мебаранд. Як варзишгоҳ, варзишгоҳи зебое, ки аз нигоҳи майдони табиӣ нисбат ба дигар варзишгоҳҳои кишвар бартарӣ дорад, маҳз ҳамин варзишгоҳ аст. Хуб, дӯстони гиромӣ, биёед бо ҳайати дастаҳо шинос мешавем ва баъд аз ҷараёни ин вохӯрӣ ба шумо хоҳем гуфт, зеро Истиқлоли Душанбе бо Кӯктош аллакай дар мавсими имсола ду маротиба бо ҳам қувва озмуданд ва ду маротиба дастаи Истиқлол бо натиҷаи якхелаи 2-0 ғалаба кардааст. Ин навбат чӣ? Дар марҳилаи сеюм, дар даври ҳабдаҳум маҳз ин дастаҳо дар ҳамин майдон қувва меозмоянд. Истиқлол ягон бор нашудааст, ки дар пеш аз 4 давр, масалан панҷум давр ин аст, ҳис карда бошад, ки ягон даста ӯро дунбола мекунад ва унвони чемпиониро меситонад. Албатта, имрӯз мусобиқаи чемпиони Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ хеле пуршиддат мегузарад, аз он хотир ки Хуҷанди Хуҷанд ва Истиқлол баробар хол доранд. Аз нигоҳи тӯбҳо Хуҷанд дар зинаи аввал аст, Истиқлол дар зинаи дуввум, ва маҳз ҳамин бозӣ тақдирсоз хоҳад буд. Ба ғайр аз ин, дар бозии даври 18-ум ҳам маҳз Истиқлол бо Хуҷанд дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ба ҳам қувва меозмоянд, ки он тақдири медалҳои тиллоии чемпиони Тоҷикистонро дар мавсими соли 2018 ҳаллу фасл хоҳад кард. Хуб, биёед бо ҳайати дастаҳо шинос мешавем. Оғоз мекунем аз меҳмонони бозии имрӯза, дастаи Истиқлоли Душанбе. Имрӯз дар дарвоза, чун ҳамешагӣ дар мавсими соли 2018, Никола Стошич аст, рақами 1, Табрези Давлатмир рақами 3, Сиёвуш Асоров рақами 2, Артём Барановский рақами 5, Шаҳром Сулаймонов таҳти рақами 70, Аҳтам Назаров 19, Ҷаҳонгир Абдулмуминов, легионери ӯзбекистонии ин даста, таҳти Ба ҳарду дастаҳо бозии ҷаззоби белатбардорӣ, Фатулло Фатуллоев ба доварон доварии одилона, ба мураббиён сабру таҳаммул ва ба шумо тамошои хубро таманно мекунем. Ҳоло бубинед, аллакай дар аввалин дақиқаи вохӯрӣ қоидаи бозӣ вайрон мешаванд ва Артём Барановскиро зада аз пой меафтонанд ва корти аввалини зард дар бозии имрӯза маҳз ба бозингари дастаи Кӯктош Нодирбек Иброҳимов, ӯ ҳам легионер аз Ӯзбекистон аст, дода мешавад. Хуб, ин шояд, дӯстони гиромӣ, дар рекордҳои чемпиони Тоҷикистон ҳам сабт шавад, чунки ин якумин дақиқа аст, шояд чандумин сонияе ҳаст, ки мо шумо дидем, ки корти зард ба Нодирбек Иброҳимов дода мешавад. Хуб, ҳайати дастаи Истиқлолро, ки дар майдон ҳастанд, шунидед ва бо онҳо шинос шудед. Дар ҳайати ин даста ҳамчунин бозингарон Рустам Ятимов рақами 35, Ҳасан Муҳаммадҷони Ҳасан рақами 11, Дилшод Войсиев 17, Фарҳод Қосимов 9 ва Амир Неъматов рақами 21 ҳузур доранд. Сармураббии даста Алишер Тухтаев аст, ба ӯ Александр Кит кӯмак мерасонад, инчунин Юсуф Рабиев. Дар бораи он ки дастаи Истиқлол имрӯз чӣ гуна бозӣ мекунад, мо аллакай ба шумо гуфтем ва аллакай ҳуҷуми нахустин аст. Ҳоло бубинед, Амирбек ва хеле Принс Артур дар ин ҷо қоидаи бозиро вайрон мекунад ва аллакай зарбаи ҷаримавии 11 метра, ҷазои пеналти аст дар муқобили Амирбек Ҷӯрабоев. Принс Артур қоидаи бозиро вайрон кард, ҳарчанд ин ҷо ба довар ҳоло эътироз мекунанд, ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст ва як корти зард ба кӣ аст? Фикр мекунам, ки ин ҷо Абдурасул Раҳмоновро нишон дод, дасташро боло бардошт. Ва довар чӣ мегӯяд? Довари бозии имрӯза, дӯстони гиромӣ, Гулмуроди Саъдулло аст. Гулмуроди Саъдулло ҳоло бо инҷо суҳбат аст бо кӯмакдовар. Кӯмакдоварон имрӯз Рустамбек Хоҷаев ва Рустам Нурматов ҳастанд. Чӣ мегӯяд? Пеналти мегӯяд довар ва кӯмакдоварам ишора мекунад, ки хато дар дохили майдончаи ҷаримавӣ содир шуд ва футболбозони дастаи Истиқлол зарбаи ҷаримавӣ мезананд. Ин ҳам ғайри чашмдошт нест ва гуфтам, ки агар рекорд дар корти зард ба ҳамин бозӣ мансуб бошад, пас зарбаи ҷаримавӣ ҷазои 11 метра ҳам. Аҳтам дар назди тӯб аст ва мо дидем, ки борҳо ки Аҳтам Назаров бо маҳорати олӣ зарбаҳои 11 метрро ба иҷро мерасонад. Ҳоло бубинем, ки Аҳтам ин зарбаро чӣ гуна ба иҷро мерасонад. Хуб, дарвозабон Баҳовиддин Холиқов ва Аҳтам Назаров чӣ аст инҷо? Ҳоло бубинем, зарба зада мешавад ва тӯб бармегардад. Офарин, Баҳовиддин Холиқов, ки ин зарбаи ниҳоят сахти Аҳтам Назаровро бо як маҳорати олӣ баргардонид. Хуб, дидем, зарбаи кунҷӣ аввалин аз ҷониби Истиқлол аст. Фатулло Фатуллоев зарбаи дигар мезанад ва тӯбро бармегардонад футболбози дастаи Кӯктош. Ва дӯстони гиромӣ, ин ҳолати Ҳоло ҳолати ғайрибозӣ аст барои Артем Барановский ва дӯстони гиромӣ, ин ҳолате ки мо шумо дидем, метавонад ба футболбозии соҳибони майдон, дастаи Кӯктош, як голу пари тозае бахшад, зеро дарвозабон тавонист як зарбаи 100 фоизаи голро, голзаниро бартараф кунад ва тавонад ин зарбаро ба тири дарвоза баргардонад ва сипас он берун аз майдон шуд. Хуб, дӯстони гиромӣ, бояд дастаи Кӯктош шинос бошем. Бибинед, ин бисёр тезу тунд аст. Дақиқаҳои аввал аст, аллакай мо ду корти зардро дидем ва ҳамчунин дидем, ки чӣ гуна Истиқлол зарбаи 11 метрро зада натавонист. Боз биёед, бо ҳайати дастаи соҳибони майдон шинос мешавем. Ҳоло Баҳовиддин Холиқов, рақами 1, қаҳрамони ин лаҳзаҳо, рақами 5 Асилҷон Мансуров, рақами 5, легионери ӯзбекистони дастаи Кӯктош, рақами 4 Принс Артур, рақами 17 Аҳтам Холбоев, рақами 22 Фахриддин Сафарзода, рақами 10 Шоҳназар Назаров, рақами 7 Одил Бобоназаров, рақами 19 Окран Идан, рақами 99 Абдурасул Раҳмонов, Нодирбек Иброҳимов 31 ва Мероҷ Музаффаров, рақами 77. Ҳоло футболбозони дастаи Истиқлол боз як зарбаи дигар мезананд. Боз капитани даста Фатулло Фатуллоев дар ин лаҳзаҳо барои задани ин зарба тайёрӣ мебинад. Ҳоло зарба зада мешавад, муҳофизатбон тӯбро бармегарданд. Боз Аҳтам Назаров ва ин навбат Аҳтам Назаров, фикр мекунам, ки хеле саросема шуд ва зуд тӯбро ба беруни майдон зад. Дар ҳайати эҳтиётӣ дастаи Кӯктош киё ҳастанд? Равшан Собиров аст, рақами 30, Исмоил Потей аст, легионери ганагӣ, рақами 36, Муҳаммадҷон Раҳмонов, рақами 3, собиқ капитани даста дар лигаи якум, Собирҷон Холматов, рақами 16, ин аз дастаи Хатлон ба ин ҷо гузаштааст, Сироҷиддин Гулмуродов 18, Азизбек Султонов 9 ва Саидумар Музаффаров, рақами 2. Сармураббии даста Алиҷон Турдиназаров, сардори даста Боймуҳаммад Шумуродов ва Алиҷон Турдиназаров ба мураббӣ кӯмак мерасонад. Албатта, инҷо Алиҷон Турдиназаров сармураббии даста аст, Алдин Турдиев аст, ки ба даста кӯмак мерасонад, ба сармураббӣ. Хуб, президенти даста Мамадқул Гулаев. Тавре мебинем, бозии ниҳоят ҷолиб мо шуморо интизор аст ва футболбозони дастаи Истиқлол намегузоранд, ки тӯб аз нимаи дар дастаашон, аз нимаи дастаи Кӯктош ба нимаи дастаи Истиқлол гузарад. Биёед, бо ҳайати доварон, оное ки имрӯз ин бозиро, гӯем, масъулият доранд барои ҷараёни ин вохӯрӣ, шинос шавем. Инҳо сардовари ин вохӯрӣ ё довар дар майдон Саъдулло Гулмуродов, ки ҳоло ҳар як ишорааш бо як овозҳои баланди мухлисон, ки оҳиста оҳиста варзишгаро пур мекунанд, пешвоз гирифта мешавад. Ба ӯ Ҳасан Каримов, довари рақами 1, ва ҳамчунин Рустамбек Хоҷаев аз Норак аст Ҳасан Каримов ва Рустамбек Хоҷаев аз Қубодиён, довари дараҷаи якум. Инчунин довари эҳтиётӣ Рустам Нурматов аст. Нозири доварон дар бозии ниҳоя Абдураҳим Бобоев, яке аз доварони гузашта дар давраи ҳам Истиқлолият ва пеш аз он. Инчунин комиссари вохӯрӣ Шавкат Аҳмедов, нафаре аст, ки аз гузаштаи дур то ба имрӯз ба футбол масъулият дорад ва дар федератсияи футбол ҳам дар як вазифае ҳам ҳаст, ки дар ин бора мо ба шумо хоҳем гуфт. Ҳоло ба бозӣ таваҷҷӯҳ мекунем ва сахт тӯбро ба пеш мезанад дарвозабон ба нияти он ки Бовудӣ Холиқов, ки ақаллан аз нимаи майдони дастааш як бор тӯб ба сӯи Истиқлол гузарад. Аммо тавре мебинем, истиқлолиҳо прессингро дар ин ҷо ташкил карданд ва намегузоранд, ки тӯб ба пеш гузарад. Ҳоло Артем Барановский тӯбро бармегардонад ва Идан Окран партофти ӯ мегузарад ва ба тӯб намерасад. Дар ин лаҳзае ки, дӯстони гиромӣ, мо мебинем, ин маҳз Шоназар Назаров аст. Шоназар Назаров ҳоло тӯбро бо дасташ ба бозӣ медорад. На, ӯ тӯбро ба Фахриддин Сафарзода мепартояд ва Фахриддин Сафарзода, дӯстони гиромӣ, дар ин бора ҳам бояд гуфт, ки дар бозии аввали ин дастаҳо дар шаҳри Душанбе муаллифи як Худ гол ҳам ҳаст аз дастаи Кӯктош. Ҳоло чӣ мегӯяд инҷо довар? Тӯб нодуруст партофта шуд. Мо дар бораи Фахриддин Сафарзода гуфтем. Фахриддин Сафарзода тӯбро нодуруст ба бозӣ даровард ва аз ин рӯ довари вохӯрӣ ин ҳолатро нигоҳ дошт. На ҳоло бори дигар инҷо Сулаймонов аст. Шаҳром Сулаймонов тӯбро ба бозӣ медорад ва гуфтан ба маврид аст, ки имрӯз дар дастаи Истиқлол Шериддин Бобоевро мебинем, аз канори рости майдон буд. Ҳоло ин яке аз бозигарони ҷавони умедбахши Тоҷикистон аст, ки дар қатори нишонзанҳои беҳтарини чемпионати Тоҷикистон шомил шудааст. Ҳоло боз Назаров, Шоҳназар намегузорад ва маҳз ҳамин Шериддин Бобоев, ки ҳоло дар бораш гуфтем, ба Шоҳназар Назаров намегузорад, ки тӯбро дуруст ба ҳамдастҳояш партояд. Хуб, гуфтам ба ҳамин роҳ ҳам қайд кардан ба маврид аст, ки дар бозиҳое, ки имсол ин дастаҳо доштанд, дар даври чорум Истиқлол дар майдонаш Кӯктошро қабул карда буд ва бозӣ гуфтам бо ҳисоби 2-0 анҷом ёфт ва Фахриддин Сафарзода, ки ҳоло нав дар бораш гуфтам, маҳз дар дақиқаи 18-ум тӯбро ворид дарвозааш кардааст. Ромиш Ҷалилов дар дақиқаи 26-ум тӯби дуюмро ба самар расонд, аммо Ромиш Ҷалилов ҳоло дар дастаи Истиқлол нест. Ӯ ба Амрико барои таҳсил рафтааст ва дар ин ҷо дигар бозигароне ҳастанд, ки боз ҳоло бисёр хуб як паси олӣ Шоҳназар Назаров тӯб ба ӯ мерасад. Шоҳназар ҳоло як партови дигарро ба анҷом расонад, аммо Барановский дар майдони назди дарвоза аст ва барои ӯ баргардонии чунин тӯбҳо он қадар душворӣ надорад. Ҳоло тарзе мебинед, дар ин лаҳзаҳо футболбозони дастаи Кӯктош тавонистанд, ки ба нимаи майдон биёянд ва Носир Раҳмонов дар мубориза хеле хуб бозӣ кард бо Таврези Давлатов, аммо Таврез нагузошт, ки ин тӯбро зарбаи ӯ амиқтар бошад. Сеюш Асроров ба Барановский, як зарбаи сахт ба пеш, вале инҷо ба тӯб маҳз Комрон Турсунов, ки ба пеш ҳаракат мекард, нарасид. Тӯби дигар ба пеш зада мешавад ва дар ин ҷо Барановский хуб тӯбро ба худ ноил кард ва ҳуҷуми дастаи Истиқлол боз ташкил мешавад аз канори рости майдон ва Стошиҷо ҳам ба бозӣ ҳамроҳ мекунанд. Хуб, бозии дигари ин дастаҳо гуфтам дар ҳамин майдон ба вуҷуд омада буд. Ин дар даври 11-ум Кӯктош дар майдони худам бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд. Он вақт Муҳаммадҷон Раҳимов дар дақиқаи 35-ум ҳисобро боз кард ва баъдан Дилшод Восиев ҳисобро афзуд 2-0. Ин натиҷаи ду бозие буд, ки дастаи Кӯктош бо Истиқлол дошт. Ҳоло футболбозони дастаи Кӯктош боз ба пеш мераванд. Нодирбек Иброҳимов тӯб ба ӯ намерасад ва зуд футболбозони дастаи Истиқлол ба пеш тӯбро мезананд ва хато шуданаш ҳам мумкин буд, чунки Комрон Турсуновро мо хуб медонем, ки бисёр ҳам гӯем футболбози суръаташ баланд аст ва метавонад, ки дар ҳар лаҳза ба пеш гузарад ва хати дифоъро дар ғафлат гузашт. Нодирбек, ҳоло боз Нодирбек ва инҷо бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад Сиёвуш Асроров ва ҳоло аллакай тӯб ба нимаи майдони дастаи Кӯктош мегузарад, вале хато мекунад инҷо Аҳсан Назаров, тӯбро боз аз худ мекунад ва тӯб аз майдон берун шуд ва футболбозони дастаи Кӯктош тӯбро ба бозӣ мебаранд. Аҳтам Назаров каме бошад саросема нашуд. Аҳтам Назаров дар 16 бозии дастаи Истиқлол ҳамеша дар майдон аст. Як маротиба ӯро иваз карданд ва як маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. Дар маҷмӯъ 1382 дақиқа дар майдон бозӣ кардааст. Ин дар бораи Аҳтам Назаров, ки ҳоло бо тӯб аст, ҳоло бо тӯб боз дар ихтиёри ӯ боқӣ мемонад ва тӯбро зуд ба марказ мепартояд Амирбек Ҷӯрабоев. Шериддин Бобоев, Шериддин Бобоев зуд зарба мезанад, вале дарвозабон дар ҷояш аст. Гуфтам, дӯстони гиромӣ, Шериддин Бобоев аз қабили он бозигароне аст, ки ояндаи футболи Тоҷикистон аст. Дар 15 бозии дастаи Истиқлол бозӣ кардааст, 8 маротиба ӯро иваз карданд ва 3 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст ва шумораи голҳояш ба 7 баробар аст. 852 дақиқа дар майдон буд ва имрӯз боз шумораи бозиҳояш бештар мешаванд ва ҳоло боз ҳуҷуми ҳоло Шердин Бобоев бо пушти пой ин тӯбро ба ҳамдастаҳояш баргардонид. Принс хуб футболбозони дастаи Кӯктош ҳоло паст мепояд, ки чӣ гуна ба ҳуҷум гузаранд. Тӯб ба Абдурасул Раҳмонов мерасад. Абдурасул Раҳмонов чӣ кор мекунад? Аз Давлатмир хуб мегузарад ва гол! Музаффаров аст ва дӯстони гиромӣ, ин яке аз ҳуҷумҳои аввалини дастаи Кӯктош буд ва бо зарбаи сар Мероҷ Музаффаров Мероҷиддин Музаффаров бори дарвоза мекунад. Бед як бори дигар ин лаҳзаро тамошо кунед. Бисёр лаҳзаи ҷолиб. Ин албатта аз Раҳмонов вобастагии калон дошт ва маҳз Абдурасул Раҳмонов рақами 99 тавонист паси олиро аз байни ду муҳофизатгар ба ҳамлагар партояд ва Мероҷиддин Музаффаров дар ин ҳолат бо як ҷасти зебо тавонист тӯбро ворид дарвозаи Истиқлол кунад. 1-0 соҳибони майдон ба сари пеш баромаданд ва боз Абдурасул Раҳмонов тӯб ба дасташ бармехӯрад. Хуб, дар бозии байни дастаҳои Кӯктош ва Истиқлол ҳисоб кушода шуд. Дар мавсими имсола Кӯктош то ҳанӯз ба дарвозаи чемпион ягон гол назада буд ва ин навбат тавонист аввалин бор дар таърихи худ ба дарвозаи дастаи чемпион тӯб ворид кунад. Мероҷ Музаффаров. Мероҷи Музаффаров дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам бозӣ карда буд. Дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам буд. Ҳамон солҳое ки ҷавон буд, дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон бозӣ мекард. Дар ҳайати дастаи Регар ҳам бозӣ кардааст. Ҳоло Сулаймонов буд, каме саросема шуд ва зарбааш хато рафт. Мероҷиддин Музаффаров дар дастаҳои Хайр ҳам бозӣ кардааст ва дар бозиҳо агар ба омори дастаи Кӯктош назар кунем, пас мебинем ки маҳз Мероҷиддин Музаффаров ин голи дуюмаш аст дар мавсими имсола дар ҳайати дастаи Кӯктош. Ҳоло бо Шоҳназар Назаров ҳоло боз як ҳолати хуб фиреб медиҳад, бисёр олӣ. Инҷо Сулаймоновро хеле хуб аз сари роҳи худ гирифт, вале тӯб дуруст ба ҳамдастҳояш нарасид ва инҷо боз Давлатмир инҷо ҳаст, ин тӯбро бармегардонад. Ӯ Мероҷиддин Музаффаров ин бозии ҳаштумаш аст дар ҳайати дастаи Кӯктош. 3 маротиба ӯро аз майдон гирифтаанду 1 маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст. 56 дақиқа дар майдон ҳунарнамоӣ кардааст ва голи дуюмашро тавре гуфтем ба самар расонид. Ҳуҷуми дастаи Истиқлол, Аҳтам Назаров ва инҷо қариб буд ки Шердин Бобоев тӯбро ворид дарвоза кунад, ҳанӯз тӯб аз майдон набаромадааст. Ҳоло Шаҳром аст инҷо тӯбро ба куҷо хуб инҷо сад мегузоранд бозигарони дастаи Кӯктош ва намегузоранд ки Шаҳром ба пеш равад. Ҳоло боз футболбозони дастаи Кӯктош дар назди дарвозаашон бозӣ мекунанд. Ин хатарнок аст, зеро чемпион чунин хатоҳоро нахоҳад бахшид. Асилҷон Мансуров хеле хуб ба Фахриддин мепартояд. Фахриддин бо Назаров, Назаров бо Фахриддин инҷо хуб бозӣ кард. Аз дур зарбаи ниҳоят сахти Шоҳназар Назаров. Хуб, аз дастаи Кӯктош он голҳое ки заданд имрӯз мо мебинем ки Нодирбек Иброҳимов таҳти рақами 31 бозӣ мекунад. Ӯ аз ҳама бештар гол задааст дар ин даста, 3 гол дорад. Хуб, Маҳмадшариф Саидхоҷа ҳам буд дар марҳилаи дуюм, баъди марҳилаи дуюм аз даста рафт ва ҳоло як таъвиз дар ҳайати дастаи Истиқлол ба вуҷуд меояд ва маҳз рақами 72 аз байн гирифта мешавад, яъне аз бозӣ бароварда мешавад. Ин маҳз ҳамон Сулаймон Шаҳром Сулаймонов буд ки ҳоло аз назари сармурабби Алишер Тӯхтаев дар бозӣ камбудӣ сорид мекунад. Хуб, ба ҳар нав ба майдон Муҳаммадҷони Ҳасан омад. Яъне бубинед, Муҳаммадҷони Ҳасан, гуфтам, дар ин бозӣ бо дастаи Кӯктош як гол ҳам задааст. Шояд аз ҳамин хотир бошад, ки дар ин даста шояд тақдири ӯ баланд бошад, ки ба дастаи Шердин Бобоев. Ҳоло Принс Артур намегузорад ба Шердин Бобоев, ки ба тӯбро ба худ моил кунад ва ин тӯбро бармегардонад. Нодирбек Иброҳимов, ба тавре ба шумо гуфтам, аз ҳайати дастаи Кӯктош рақами 31 аст. Аввалин корти зардро, гуфтем, бо сонияҳои рекордӣ имрӯз ба худ ихтисос дод ва ин бозингар, бубинед, бисёр олӣ инҷо бозии хеле хубро мо дидем аз ҷониби Муҳаммадҷони Ҳасан. Баробари омаданаш се нафарро фиреб дод ва тӯб аз майдон берун шуд. Ва ҳоло маҳз Ҳасан Каримов аз тарафи рост нишон медиҳад, ки тӯб аз Фатулло Фатуллоев ва бозикуни дастаи Истиқлол ба беруни майдон рафтааст. Ҳоло истиқлолиҳо тӯбро ба бозӣ медоранд. Сиёвуш Асроров, Сиёвуш Ахтам Назаров, Барановский. Хуб, дар бораи ин бозингар ҳам баъдан хоҳем гуфт. Ҳоло Амирбек Ҷӯрабоев хеле хуб бо Муҳаммадҷони Ҳасан бозӣ мекунад. Муҳаммадҷони Ҳасан, Муҳаммадҷони Ҳасан, имконияти зарба задан ҳаст. Ҳамин гуна зарба мезанад, аммо тӯбро муҳофизатгарон бармегарданд ё аниқраш зарба ба муҳофизатгар бармехӯрад. Хуб, дарвозабон инҷо Баҳовиддин Холиқов. Баҳовиддин Холиқов аз бозингароне ҳаст, ки, дӯстони гиромӣ, 1350 дақиқа дар майдон ҳаст. Имрӯз бозии 16-уми худро мегузаронад. Корти зард ҳамагӣ якто дорад ва ин аз гуфта мумкин аст, ки бозингарони сермасъули дастаи Кӯктош аст. Аз дарвозааш 23 тӯб ҳам гирифтааст ва маҳз дар як бозӣ ин бозингар иштирок накардааст. Дар ин бора мо хоҳем гуфт, ки буд ин дарвозабон, мо як маротиба. Ҳоло боз бозингарони дастаи Истиқлол тӯбро бояд ба бозӣ оранд. Як лаҳзаи ист дар бозӣ аст ва ҳоло чӣ мегӯяд довар? Довар нишон медиҳад, ки бояд тӯб бо даст партофта шавад. Ҳамин тавр ҳам ҳаст, тӯбро бармегарданд бозони дастаи Истиқлол ба дарвозабон Баҳовиддин Холиқов. Ахтам Назаров аст. Ахтам Назаров, ман ба шумо гуфтам, дар бораи ҳамаи бозигарони ҳама дастаҳо маълумотҳо кофӣ ҳастанд. Ҳоло Фахриддин Сафарзода зуд тӯбро ба пеш мезанад. Бисёр Мероҷиддин Музаффаров бо Артём Барановский, вале тӯбро саришта карда наметавонад. Муҳаммадҷони Ҳасан баъди иваз шудани Шаҳром Сулаймонов канори рости дастаи Истиқлол беҳтар бозӣ мекунад ва лаҳзаҳои голзаниро ба вуҷуд меорад. Муҳаммадҷони Ҳасан суръати баланд дорад ва бозигаре ҳаст, ки барои гол задан ӯ ҳам ҳамто надорад. Хуб, дар бораи Муҳаммадҷони Ҳасан ҳам маълумот ҳаст, ҳоло хоҳем гуфт. Ҳоло тӯб ба Шердин, ба Шердин танҳо буд бозии дастаи Истиқлол ва бубинед, Фатулло Фатуллоев, вале аз назди пои тӯбро мегиранд. Ҳоло Бобоназаров ва боз, бубинед, саросима мешавад каме. Ахтам Холбоев бояд тӯбро берун мекунад ва Амирбек Ҷӯрабоев ҳам хеле зуд ба хати пеш, ба хати ҳуҷум меояд. Муҳаммадҷони Ҳасан, чун дар борааш ман ба шумо гуфтам, ки маълумоти бештар хоҳем дод. Муҳаммадҷони Ҳасан ҳоло Муҳаммадҷон Раҳимов аст инҷо. Ҳарчанд ман мебинам, ки дар инҷо дар протоколи бозӣ Муҳаммадҷони Ҳасан омадааст, аммо ӯ, тавре гуфтем, номи падар ё фамилияшро иваз карда буд, Муҳаммадҷон Раҳимов. Муҳаммадҷон Раҳимов, шояд, хуб, дар танаффус мо хоҳем фаҳмид, ки барои чи дар протоколи бозӣ Муҳаммадҷони Ҳасан аст. Муҳаммадҷон Раҳимов ин бозии 11-умаш аст дар ҳайати дастаи Истиқлол. Як гол задааст ва маҳз ба дарвозаи дастаи Кӯктош. Се маротиба ба майдон аз курсии эҳтиётӣ, имрӯз маротиби чорум ба майдон омад. Чор маротиба ӯро дар майдон иваз карданд. Се корти зард ҳам дорад. 564 дақиқа дар майдон буд. Ҳоло бозигарони дастаи Истиқлол, Табрез ҳоло тӯбро ба бозӣ медорад. Хуб, як лаҳзаҳо ҳастанд, ки футболбозон лаб мебардоранд ва, дӯстони гиромӣ, тӯб ба Сиёвуш Асроров партофта мешавад. Сиёвуш Асроров ин бозии 13-умаш аст. Имсол дар ҳайати даста ду бозӣ ширкат накарда буд. Хуб, ин як ҳазор дақиқа дар майдон то ин бозӣ бозӣ кардааст ва имрӯз шумораи аз ҳазор зиёди дақиқаҳоро паси сар мекунад. Ҳоло ҳуҷум боз ба Муҳаммадҷони Ҳасан ё худ Раҳимов партофта мешавад. Шоҳназар Назаров хеле хуб тӯбро бо як ист аз Муҳаммадҷон Раҳимов паноҳ мекунад, вале зарбаи дигаре, ки бозикуни Фахриддинзода зад, хато буд. Бовидин Холиқов, тӯб ба Стошич кам мерасад. Вале, дӯстони гиромӣ, дар бораи чун дар бораи ҳунарнамоии дастаи Истиқлол бори аввал гузориши худро омода мекунам дар мавсими имсола, бояд гуфт, ки Стошич бори аввал дар чемпионати Тоҷикистон дар ҳамаи бозиҳои Истиқлол ширкат меварзад. Аз ин пештар, агар дар хотир дошта бошад, шояд дастаҳои Лигаи олии чемпионати Тоҷикистон тавонои муқобилият ба дастаи Истиқлол надоштанд, ки Стошич гоҳ истироҳат мекарду ба ҷои ӯ дарвозабонҳо ҳастанд дар ҳайати дастаи Истиқлол ба майдон меомаданд, вале имсол пай дар пай дар майдон аст. Ҳоло боз як қариб хато содир шуда буд. Ҳоло боз ба пеш мезанад Шериддин Бобоев. Шериддин Бобоев ду нафарро хеле хуб мегузарад: Фатулло Фатуллоев, Аҳтам Назаров ва боз сади роҳ Асилҷон Мансуров, ӯзбекистонӣ, ин тӯбро бармегардонад ва бори дигар боз як зарба аз масофаи дур. Хуб, ин, дӯстони гиромӣ, маҳз бозингаре ҳаст, ки дар борааш гуфтан ба маврид аст. Ҷаҳонгир Абдулмуминов, ӯ бозингари нави дастаи Истиқлоли Душанбе аст, аз дастаи Металлурги Ӯзбекистон ба ин ҷо гузаштааст. Хуб, узви дастаи мунтахаби то 23 солаи Ӯзбекистон аст, ки дар бозиҳои ҷаҳонӣ ҳам ширкат варзидааст. Фатулло Фатуллоев, ин дуюмин зарбаи кунҷӣ аст. Фатулло тӯбро зад, вале ба Баҳовии Холиқов дар ҷои худ аст. Боз як бори дигар тӯб ба Фатулло Фатуллоев паста мешавад. Фатулло Фатуллоев бо хуб инҷо бозӣ мекунанд ва ҳолати хуб барои футболбозони дастаи Кӯктош аст. Нодирбек, бисёр паси олӣ ба Мероҷиддин ва Мероҷиддин тӯбро аз даст дод. Ҳанӯз бо тӯб онҳо ҳастанд. Бобоназаров, боз ҳуҷум ба Шоҳназар Назаров марбут дониста мешавад ва инҷо боз як ҳолати дигарро Фахриддин тӯбро ба майдони нази дарвоза партофт, вале ба тӯб футболбозони дастаи Истиқлол мерасанд ва ҳоло тӯбро Кӯктош ба бозӣ медорад. Абдурасул Раҳмонов бо Нодирбек бозӣ мекунад. Гуфтем, яке аз нишонзанҳои беҳтарини дастаи Кӯктош аст. Аҳтам Назаров, Шердин Бобоев холӣ аст, вале ӯро намебинанд. Табрези Давлатмир бо капитан Фатулло. Фатулло чӣ кор мекунад? Фатулло тӯбро нав ба сӯи ҳамон рақами ҳафте, ки мо дар борааш, аз дур зарба! Офарин! Бубинед, инҷо Ҷаҳонгир Абдулмуминове, ки нав таърифаш кардем, аз худ маҳорат нишон дод ва тӯбро ба тири дарвозаи дастаи Кӯктош куфт. Ҳоло бисёр ҳолати хуб буд, бисёр олӣ буд. Фатулло Фатуллоев пушти пой, боз Давлатмир, ҳоло Табрез зарба мезанад, вале Принс дар ин ҷо ҳаст. Нодирбек, Окран, Окран ба саросимагӣ роҳ медиҳад. Сиёвуш Асроров, боз Аҳтам Назаров. Дар гуфтам, дар ҳоло бисёр Турсунов, бисёр ҳам олӣ буд Комрон Турсунов зарбааш, вале бибинед, тӯи баргардондаи Баҳовиддин аз майдон берун шуд. Инҷо зарбаи кунҷӣ нахоҳад буд, зеро ки тӯб ин офарингӯиҳо ба унвони дарвозабон аст. Фатулло Фатуллоев пушти пойро хеле хуб истифода мебарад, бисёр истифода мебарад Фатулло Фатуллоев ва зарба аз назди дарвоза. Ҷаҳонгир Абдулмуминов ин бозии ҳафтумаш аст дар ҳайати дастаи Истиқлол. Дӯстони гиромӣ, як маротиба ӯро иваз карданд, 54 дақиқа дар майдон аст, як корти зардам дорад. Ҳоло боз ҳамон Абдулмуминов буд, рақами 7 дастаи Истиқлоли Душанбе. Хуб, зарбааш қавӣ аст, аз масофаи дур зарбаҳои хубам мезанад. Ҳоло боз бо тӯб бештар соҳиб аст. Ҳоло тӯбро боз ба қафо ба Амирбек Ҷӯрабоев, Амирбек бо Шердин Бобоев, ки 7 гол дорад. Бале, маҷрои ҳуҷумро истиқлолиҳо дигар мекунанд. Фатулло Фатуллоев Табрез, Табрез Давлатмир бо Ахтам Назаров. Ахтам як бардошт ба Амирбек Ҷӯрабоев. Амирбек ҳоло чӣ кор мекунад? Амирбек аз Шоҳназар гузашта метавонад ва зарбаи кунҷӣ ҳосил мекунад барои дастаи Истиқлол. Ин зарбаи сеюме, ки футболбозони дастаи Истиқлол то ин лаҳзаҳо мезананд. Хуб, Фатулло Фатуллоев аллакай ин сеюми зарбаи кунҷӣ аст, ки ӯ ба иҷро мерасонад. Хуб, хатарнок буд яке аз зарбаи кунҷие, ки ӯ партофт, қариб ворид дарвоза шуд, вале Баҳовиддин дарвозабони дастаи Кӯктош он тӯбро баргардонид. Ҳоло боз Фатулло ҳоло дасташро боло мебардад бо ишора ба ҳамлагарон ва Барановский зарба мезанад. Барановский зарба мезанад, аммо онҷо дар вазъи хуб Сиёвуш Асоров қарор дошт. Сиёвуш ҳам метавонист ин зарбаро бизанад, аммо тавре гуфтам ба шумо, хеле хуб Артём Барановский бозӣ кард. Ба ҳар нав, дӯстони гиромӣ, як бозии ҷолибро мо мебинем. Хуб, дар нигаҳ доштани тӯб бартарӣ бар ҷониби дастаи Истиқлол аст, аммо 1-0 то ин лаҳзае ҳаст. Мебинед, Абдурасул Раҳмонов дар роҳи рост ба хатогӣ роҳ медиҳад ва футболбозони дастаи Истиқлол зуд ба ҳуҷум мегузаранд ва боз бибинед, Ахтам инҷо Холбоев тӯбро зада аз майдон берун мекунад. Истиқлол боз як зарбаи кунҷии дигар мезанад. То ҳол Кӯктош дар нишондиҳандаи зарбаҳои кунҷӣ ягон рақаме надорад, яъне ягон маротиба Кӯктош зарбаҳои кунҷӣ назадааст. Ва боз капитани даста боз Фатулло Фатуллоев шояд дар задани зарбаҳои кунҷӣ шояд дигаргунӣ ворид шавад, ин корро намекунанд. Ахтам Назаров буд ва зуд Раҳмонов тӯбро ба пеш мезанад. Нодирбек инҷо тӯбро қариб аз Табрез дуздида буд, аммо натавонист, тӯбро бармекунад ва Табрези Давлатмир бо ҳоло Шериддин Бобоев ва Шериддин ҳам хато мекунад. Идан Оклан, Идан Оклан намоён нест дар бозии имрӯза нисбат ба бозиҳои пешин ва боз хато тӯбро мепартояд. Амирбек Ҷӯрабоев тӯбро бармегардонад ва Ахтам Назаров. Ҳуҷуми дастаи Истиқлол. Инҷо Нодирбек Иброҳимов лат бардоштааст дар нимаи майдони дастаи Истиқлол аст, аммо Фатулло Фатуллоев зарба мезанад ва барои Шериддин Бобоев бисёр ҳолати хуб, вале офарин аст ба Баҳовиддин Холиқов, ки ин зарбаро ҳам бармегардонад. Тақрибан аз 3-4 метр зарбаи Шериддин Бобоевро баргардонид. Гуфтан мумкин аст, ки дар ҳақиқат хуб бояд ба Нодирбек Иброҳимов кӯмак расонида шавад. Ҳоло чӣ кор мекунад? Довари вохӯрӣ Гулмуроди Саъдулло ва боз ҳам инҷо боз як бозигари дастаи Кӯктош Абдурасул Раҳмонов ҳам лат бардоштааст. Хуб, дар ин даста духтур якто ҳаст, Ғаниҷон Хоҷаев. Ҳоло ба бозигари дастаи Кӯктош, оне ки барвақттар Нодирбек Иброҳимов дар нимаи майдони дастаи Истиқлол лат бардоштааст, даст ба ӯ кӯмак мекунад, вале онҷо ба ниёз дорад Абдурасул Раҳмонов низ. Баъд, дӯстони гиромӣ, чун ман дар бораи як ист аст, бояд гуфт, ки майдони табиии варзишгоҳи Нефтяник ё худ дар ин ҷо Кӯктош Арена ҳам меноманд, дар дараҷаи олӣ қарор дорад ва маҳз клуби марказии варзиши Арчи Помир ҳам барои баргузории бозиҳои хонагии худ ба ин ҷо меояд ва ин ба хизматҳои Садриддин Мустафоқулов, ки пештар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанберо ҳам нигоҳубин мекарду майдони табииашро ҳамин тавр нигоҳ медошт, имрӯз ба ин ҷо омадааст, то ҳамин майдонро обод кунад. Ва мо ташаккур мегӯем барои обод кардани ҳамин варзишгоҳе, ки ҳоло мо шумо мебинему дастҳои ҳатто, бубахшед, мунтахаби Тоҷикистон, ҷавонони Тоҷикистон ҳам бозиҳояшро дар ин ҷо баргузор карда буд. Яъне яке аз варзишгоҳҳои намунавӣ аст ва ҳамин гуна варзишгоҳҳоро дар ҳама ҷо, дар ҳама, гӯем, минтақаҳои Тоҷикистон обод карда, ба ихтиёри дастҳои футбол додану як маблағе пайдо кардан ҳам мумкин аст. Ин буд дар бораи, дӯстони гиромӣ, ҳамин варзишгоҳе, ки мо шумо дар ин ҷо бозии, гӯем, асосии марҳилаи сеюми чемпионати Тоҷикистон дар даври 17-ум миёни дастҳои Кӯктош ва Истиқлолро мебинем. Ҳисоб 1-0 аст. Ҳамон ягона голи Мероҷ Музаффаров ҳанӯз соҳибони майдонро дар сафи пеш нигоҳ медорад. Хуб, бозигарони дастаи Кӯктош тӯбро ба бозӣ дароварданд ва тӯб бармегардад ба бозигарони дастаи Истиқлол. Барановский инҷо ҳаст ва Принс. Принс имрӯз ба пеш намеояд, ҳамеша дар хати дифоъ аст, чунки аз Принс, аз инчунин Аҳтам Холбоев, Асилҷон Мансуров имрӯз бастагии калон дорад хати муҳофизат, ҳамчунин аз Фахриддин Сафарзода, ки аз канори чап асту ва ҳамчунин инҷо гуфтам, Асилҷон Мансуров аз канори рост хати ҳимояро ва дар хати марказ ҳам Аҳтам Холбоев бо Принс Артур қарор доранд. Ҳоло бибинед, Асилҷон Мансуров хато кард ва инҷо, гӯем, гуфтан ба маврид аст, ки мавқеи худро озод гузашт, қариб буд, ки Шердин ба тӯб соҳиб шавад, вале тӯбро футболбозони дастаи Кӯктош ҳоло ба бозӣ медоранд. Хуб, агар ба ҷадвали мусобиқот назар кунем, дастаи Истиқлоли Душанбе бо 39 имтиёз дар зинаи дуюм қарор дорад. Бо Хуҷанд холҳои баробар доранд, 39 имтиёзӣ. Танҳо 36 голи задаи дастаи Хуҷанд онҳоро дар сафи пеш нигоҳ медорад ва Истиқлол 13 гол аз дарвозааш гирифтааст, дар ҳолате ки 28 тӯбро ба дарвозаи ҳарифон задааст. 28-13 аст нишонандаи тӯбҳояш, аммо дар 13 боз як бори дигар Стошич инҷо ҳаст. Барои ӯ чунин ҳолатҳо хатарнок нестанд, аммо Стошич дар як бозӣ ба хатогӣ роҳ дода буд, дар бозӣ бо Локомотив дар Ҷоми Тоҷикистон, ва агар дида бошед, ӯ дарвозаро тарк кард ва ба хатогӣ роҳ дод ва ин ҳолатро футболбозони ҷавони Локомотив истифода набурданд. Хуб, дар ин фикр мекунам, дар лигаи олӣ, вақте ки тақдири медалҳои тилло рӯи нақша ҳаст, ва чунин хатоҳо роҳ додан нашояд. Тӯб бармегардад ба Стошич. Стошич камкор аст то ин лаҳза, вале тӯбро аз дарвозааш гирифтааст. Истиқлол аз 16 бозӣ дар 12-таш ғалаба кардааст, се бозиро мусовӣ анҷом додааст ва як бохт, ҳамагӣ як бохт дорад. Ин ҳам аз дастаи Хуҷанд бо ҳисоби 4-3. Ва ҳоло Амирбек Ҷорабоев ва хато кард, ки тӯбро ба Бобоев партофт. Бояд зарбаи сахт, шадид ба сӯи дарвоза мезад. Ҳоло Мероҷ Музаффаров, муаллифи ягона гол дар маркази майдон зада, аз пои афтоида мешавад. Ҳуҷуми Истиқлол ва футболбозони Принс ҳоло тӯбро чӣ кор мекунад? Ба дарвозабон Баҳовиддин бармегарданд ва Баҳовиддин тӯбро зада аз майдон берун мекунад, ба хотири он ки Мероҷ Музаффаров дар маркази майдон лат бардоштааст. Хуб, дар бораи гуфтем, дар бораи дастаи Истиқлол, дастаи Кӯктош ҳам 16 бозӣ гузаронидааст, ҳафт ғалаба дорад, се мусовӣ дорад, мисли Истиқлол, вале дар радаи бохтҳо адади шаш гузошта шудааст, яъне шаш маротиба Кӯктош мағлуб шудааст аз дастаҳо ва ду маротибаи ҳамин бохтҳоро маҳз Истиқлол барои футболбозони дастаи Кӯктош раво дидааст, яъне онҳоро маҷбур кардааст, ки таслим шаванд. 22 гол додааст дастаи Кӯктош, 23 гол хӯрдааст, яъне хати дифоаш бубинед, голҳои зиёд сар метавонад. 10 гол бештар аз Истиқлол аз дарвозааш гирифтааст. 24 хол дорад. Новобаста бозии натиҷаи бозии имрӯза Кӯктош ҷои сеюми худро ба касе нахоҳад дод. Аммо боз як бозии дигар, бозии гӯем тақдирсоз хоҳад буд. Ин вохӯрии Регар Тадаз бо Хуҷанд дар даври 17 аст, ки пагоҳ сурат мегирад, 19 сентябр. Табрез, Табрез Давлатмир бо Аҳтам Назаров, ба қафо ба Сиёвуш Асроров. Ҳоло Сиёвуш Асроров ба Барановский. Барановский дар қисми ҳуҷум, хати ҳуҷум бисёр ҳам пайдо мешавад. Ҳоло боз Муҳаммадҷон Раҳимов, Муҳаммадҷон тӯбро ба пеш мезанад. Инҷо тӯб ба бисёр ҳам хуб имконият дошт инҷо легионери дастаи Истиқлол Ҷаҳонгир Абдулмуминов, вале тӯб зарбааш сахт набуд, зарба бо сар зада шуд, аммо Баҳовиддин инҷо ҳаст. Агар дар бозии имрӯза агар Баҳовиддин Холиқовро то ин лаҳзае ҳасту ҳоло ман наметавонам паси сар мешавад, бозингари беҳтарини ин вохӯрӣ гуфтан аз манфиат холӣ нахоҳад буд. Ҳоло боз Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон хеле хуб ба Фатулло тӯбро мепартояд. Фатулло имконияти гол задан ҳаст, ки Шериддин Бобоев холӣ аст ва тӯбро хато мепартояд. Фатулло Фатуллоев метавонист тӯбро ба Шериддин партояд, холӣ буд Шериддин. Ду нафар муҳофизатгарон танҳо инҷо ба шумо гуфтам Ҷаҳонгир Абдулмуминовро печонида буданд ва ҳамчунин Комрон Турсуновро, вале Фатулло маҳз тӯбро ба онҳо партофт, ки сад шуд Холбоев ва ин тӯбро зада аз майдон берун кард. Ва Шодазар Назаров боз як бозингари дастаи гӯем Кӯктош инҷо лат бардоштааст. Эҳсос мешавад, ки бозингарони дастаи Кӯктош тамоми ҳастиро ба ин бозӣ доданд ва ҳар лаҳза хуб мондашавӣ ҳам шояд эҳсос мешавад. Ҳарчанд то анҷоми қисми аввал ҳоло вақти зиёд боқӣ мондааст ва ҳоло ёрии таъҷилӣ ҳам вориди ин майдон мешавад бо он мақсад, ки Шоҳназар Назаровро аз майдон ба берун баранд. Хуб, чӣ гуна аст, ҳоло бояд дид. Инҷо Амирбек Ҷӯрабоев тӯбро бо дасташ ба бозӣ медорад аз канори рости майдон ва тӯб дар ихтиёри истиқлолиҳо боқӣ мемонад. Хуб, дар сурате ки ман ба шумо гуфтам, агар бозии байни дастаҳои Регар-ТадАЗ Хуҷанд, ки дар варзишгоҳи Талко Арена дар Турсунзода баргузор мегардад, низ тақдирсоз аст. Агар дар ин бозӣ Хуҷанд агар холеро аз даст диҳад, он вақт хуб аз натиҷаи бозии имрӯза ҳам мансубият дорад Истиқлол бо дастаи Кӯктош. Хуб, баъд мебинем, ки чӣ гуна мешавад. Истиқлол чӣ бояд кунад? Гуфтем, ягон маротиба дар таърихи футболи Тоҷикистон дар он солҳое ки Истиқлол бозӣ мекунад, ин тавр набуд, ки Истиқлол аз ҳарифонаш 5 ё 6 хол пеш набошад. Имрӯз ин тавр нест, баробар аст холҳо. Ҳоло Фатулло Фатуллоев як нафарро хеле хуб фиреб медиҳад ва имконият барои Шердин Бобоев ҳаст, вале Шердин Бобоев хато зарба мезанад. Мувофиқ набуд барои зарба задан бо пои чап, вале Шердин ин корро кард. Дар ҳайати дастаи Истиқлол ман ба шумо гуфтам, Шердин Бобоев дар 15 бозӣ, имрӯз бозии 16-умаш аст, ба майдон омадааст. 8 бозӣ ӯро иваз карданд аз майдон, 3 бозӣ аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, вале 7 гол задааст. Дар хати нишонзанҳои, дар қатори нишонзанҳои беҳтарини Истиқлол дар зинаи аввал аст. Дар маҷмӯъ бошад, ӯ дар зинаи дуюм баъди Ҷаҳонгир Эргашев, дастаи ҳамлагари дастаи Хуҷанди Хуҷанд, ки 9 гол задааст. Артём Барановский. Хуб, агар аҳамият дода бошад, ҳуҷумҳои Истиқлол танҳо аз канори рост ба амал мепайванданд, ба чашм мерасанд. Ҳоло Назаров тӯбро ба қафо ба Асроров, Сиёвуш Асроров. Агар ҳамин тавр назар кунем, Имрӯз футболбозони дастаи Кӯктош бо як хато аз ҷониби Принс, Артур Принс. Ва намедонам дар бозии имрӯза Артур Принс баъди он ки дар майдони назди дарвоза ба хатогӣ роҳ дод ва ҷазои 11 метр таъин гардид, корти зард гирифт ё не, аммо довар корти зардашро боло бардошт. Намедонам, муайян мекунем ки ба кӣ дода шуд, ба оне ки Абдурасул Раҳмонов бо ӯ баҳс мекард, ки берун аз нимаи гӯем майдончаи ҷаримавӣ ё худ майдони назди дарвоза хато шудааст, ё худ ба Принс. Ҳоло Фатулло Фатуллоев боз як зарбаи дигар мезанад. Капитани дастаи Истиқлол, ин нуқтаи ӯ аст. Мо бисёр голҳоро дар иҷрои Фатулло Фатуллоев маҳз аз ҳамин нуқта дидаем. Фатулло Фатуллоев ин бозии 15-умаш аст, як бозӣ бозӣ накардааст. Як маротиба аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст, як маротиба ӯро иваз карданд. 1180 дақиқа дар майдон аст, муаллифи 3 гол ҳам ҳаст ва имрӯз ҳоло кӯшиш мекунад, ки голи чорумашро ҳам ба самар расонад. Ин ба ӯ муяссар мегардад ё не? Девори муҳофиз аз 5 нафар бозигарони дастаи Кӯктош ва 2 нафар бозигарони дастаи Истиқлол. Барановский ҳам дар ин қатор шомил аст. Бисёр олӣ ва гол! Гуфтам, Фатулло Фатуллоев ҳисобро баробар мекунад. Дарвозабон каме пеш баромада буд дақиқаи охирини қисми аввал ва ба вақти талафшуда 3 дақиқа илова мешавад. Ба вақти асосии бозӣ 3 дақиқа вақт илова мешавад ва мо шумо боз голҳои дигарро хоҳем дид. Хуб, тарзе дӯстони гиромӣ дидем, ман ба шумо гуфтам, ин аз ин нуқта солҳои пешине ки гузоришҳо омода мекардам, бозиҳои Истиқлол ҳам гоҳ-гоҳ аз ҷонибам, аз ҷониби ман масалан шореӣ мешуд. Фатулло Фатуллоев ҳамин нуқтаҳое ки ҳоло зад, ин як нуқтааш аст, каме паҳлӯтар аз канори чап. Инҷо ҳам як нуқтаи дигар дорад, ки ҳамаи зарбаҳояш тақрибан бо гол анҷом меёбанд ва маҳз Фатулло Фатуллоев тавонист, ки дар ин бозӣ ҳисобро баробар кунад. 1-1 дар қисми аввали вохӯрӣ аст ва фикр мекунам, ки ҳоло мо боз голҳои дигарро ҳам хоҳем дид дар ин вохӯрӣ. Ҳоло ҳуҷуми дастаи Кӯктош саросева мешавад. Абдурасул Раҳмонов ва футболбозони дастаи Кӯктош. Ҳоло бубинед, капитани даста канори ростро ихтиёр кардааст ва боз ҳамон канори рост аз ҳамон ҷо ҳуҷумҳои дастаи Истиқлол ташкил меёбанд, аз ҷумла ҳамон ҳуҷуме ки қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Ҳоло Муҳаммадҷони Ҳасан қоидаи бозиро вайрон кард. Муҳаммадҷон Раҳимов ва тарзе ба шумо ман гуфтам, ҳоло бозӣ идома дорад ва дӯстони гиромӣ, мо дар ин вохӯрии Фахриддин инҷо Сафарзодаро мебинем, ки аз ҷои бархост ва тӯбро ба бозӣ медурад. Ҳоло бори дигар кӯмакдовар ҳам ба довари марказ чизе, ба Гулмуроди Саъдулло чизе гуфт. Шояд ин дар қисми дуввум ҳам ба инобат гирифта шавад. Сахт ба пеш зарба зада мешавад, касе нест, Давлатмир аст инҷо. Табрез тӯбро соҳиб мешавад. Шериддин Бобоев имконият дошт имрӯз барои гол задан, Шериддин онро истифода набуд. Абдурасул Раҳмонов бо мубориза барои тӯб аст. Сиёвуш Асоров ҳарчи дуртар аз дарвоза тӯбро ба дуриҳо мезанад, то ки дар дақиқаҳои охир боз ягон ноқисие дар хати ҳимоя пайдо нашавад. Шоҳназар Назаров хеле хуб Фатуллоро фиреб медиҳад, бисёр 2 нафарро олӣ фиреб медиҳад ва инҷо Табрези Давлатмир аст. Абдурасул хеле дер ба инҷо омад, аммо бубинед, ба пеш меравад Асилҷон ва боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Кӯктош. Абдурасул Раҳмонов бо як зарбаи дигар мезанад ва зарбаи кунҷӣ. Ин аввалин зарбаи кунҷии дастаи Кӯктош аст аз канори рости майдон. Ҳолати стандартро футболбозони дастаи Истиқлол як маротиба истифода бурданд. Ҳарчанд 4 зарбаи кунҷӣ задан, ягон зарба бо гол анҷом наёфт. Ин навбат Кӯктош чӣ кор мекунад? Абдурасул Раҳмонов дар назди тӯб аст ва ҳамаи бозигарони дастаи Кӯктош дар нимаи майдони дастаи. Бисёр ҳам хуб инҷо Муҳофизатгар Холбоев инҷо омада буд, вале тарзе мо мебинем, Аҳсан Холбоев зарбааш хато буд. Ва дар ин ҷо ҳам, дӯстони гиромӣ, вақти асосӣ ва ҳамчунин иловагии қисми аввал ба анҷом мерасад. Ҳисоб 1-1 аст. Ба танаффус меравем ва қисми дуюм, ман фикр мекунам, ки аз қисми аввал ҳам беҳтар хоҳад буд. Бо мо бошед, бо телевизиони Варзиш, аз идомаи гузориши мо аз варзишгоҳи Нефтияне, ки ноҳияи Рӯдакӣ.